салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали омӯзиши YouTube. бародаро чанд хашид навор намекунам барое ки пахт намеовам. имрӯз вақт ёфтам шумода навор кардам ки шумо аз видеои ма бохабар шед. бародаро дар видеои мо реклама мешава, рекламаҳои канало, чӣ гуна канал шумо дар кора. мо ҳамаи каналҳоро дорем, яъне аз канали 100 подписчика то канали 80 000 подписчикара ҳозирашда мо дорем. шумо метавонед рақамҳои экрана занг бизанед, канали 600 подписчик сар мешавад. Акр дорем каналҳои 100 подписчик 200 хелоям дорем, наки интереснеш вая ки канале ки 600 сар мешавад. 600 подписчик ва прямой эфир гирон, сообществаш гирон, метавонед ки канала бигири, видео кини, прямой эфир кини ва сообщества кини. яъне чӣ кор мекунӣ, канал қоидави чотка меравад. баъд ҳастаи каналҳое ки 1200 подписчик, 2000 подписчик, 4000, 10000 ҳастай, ҳама каналҳо ҳастай. рақамҳои рӯи экран ки занг задед, мо шумода мефаҳмонем ки чӣ хели каналҳо ҳастай. монетизатсия, бемонетизатсия ҳастай каналҳое ки дар шоташон сум дорад. шумода чӣ намуде ки дар кора, мо ҳамхели намуд шумода пешниҳод мекунем. вақте ки занг задед, саволто додед, ҷавобта мегирем. баъд ҳастай каналҳое ки камтар популярниан, ҳастай каналҳое ки 10 000 зиёда подписчикош, 12 000 сюжет дорад, дар шоташон доллар дорад, прямой эфир мекунӣ, просмотрҳои хуб мегиранд, ки каналҳо инош камтар нархошон баландай. агар кадомеда видеои мо маъқул шуда боша, лайка биҷоқед, саволотон дар ними рақамҳо битен, саволотонда ҷавоб медем. кадомеда соати YouTube дар корай, соати YouTube-ам мо ҷамъ мекунем. як соати мо 3 рубля. соати YouTube, яъне дар ҳар як канал 4000 соат дар корай барои монетизатсияра гирон кардан. барои мо агар ки соатон ки нараса, мо шумода соатам пур мекунем. соат пур мекунем, налогит пур накардаги боша, налогтам пур мекунем. баъд он нафароне ки шаги дуюмтон ошибка омадагиай, шаги дуюмтона рост мекунем, метем агар шаги дуюмат ошибка боша. ё ки умуман видео мепартоӣ дар каналат, соат ҷамъ мекунӣ, монетизатсия дар равон мекунӣ, лекин чужой контент гуфта отказ мебиёя, ин роҳи ҳалшаванда. вақте ки мо да занг задем, мо қатъиту суҳбат мекунем ва шаги дуюми шуморо мо рост карда метем, ки монетизатсия гирон шава ва ту видеота партоӣ, ҳунари худа мепартоӣ, ки аз ҳами сомонаи YouTube, яъне маблағ барои худат кор кунӣ. ҳастай роҳҳошон. он нафароне мегӯянд ки YouTube сум намета, ино ҳамаш гуфти мада ки сафсатан. вақте ки шумо аз мо канал гирифтед, ман роҳҳоша худам шумо да гап мезанам ки чӣ бояд кард ки аз сомонаи YouTube аз рӯи просмотр сум кор кунӣ, на ин ки аз рӯи конкурс кунӣ ё ки кӯмак бупурсӣ. аз рӯи просмотри худут сум кор мекунӣ. ина канали ман аз рӯи просмотр сум кор кардестай. ма ягон хел шубҳа гапа ростша мегӯям. иҷода бо VPN гуфтани гап аст. просто одамо намедонанд ози хай ососта баъд шояд дар интернето бубуроя ки чӣ намуд ҳами роҳҳош ҳаст ки аз рӯи просмотр сум кор кунӣ. ҳозирашда тишинай одамо намедонанд, лекин махтум ҳамаша санҷидагиам медонам ки чӣ бояд кард ки аз сомонаи YouTube аз рӯи просмотр сум кор кунӣ. барои мо рӯ афтода нашавен. канало бисёрай. агар кадоми хоҳишмандай мехоҳад блогер шавад, каналҳои аз 100 подписчик то 80 000 подписчикара ҳастай. он нафароне ки маблағотон камай мехоҳанд ки канали арзонак бигиред, каналҳои 600 подписчика метавонед бигиред аз мо. 1000 подписчика, 1200 ё ки 2000 подписчика, 3000 подписчика метавонед ки каналҳои бемонетизатсия бигиред, арзонак, бемонетизатсия. яъне худут баъд видео мепартоӣ, соат ҷамъ мекунӣ ва монетизатсия худут гирон мекунӣ, туда арзон меқабта. аммо агар бихоҳӣ ки канали тайёра бигирӣ, канали тайёрам ҳастай, масалан камтар маблағаш баландтарай, зато мегириву кор фаъолията сар мекунӣ дар YouTube. ҳар рӯз сумш омадеса, на ки суми YouTube ҳар рӯзи 22 числа дар як моҳ як бор сум гирифта мешавад. YouTube ҳар рӯз пул метаву, лекин пуле ки дар картаи худ мегзарад, фақат ба 22 числоҳора мегзарад. аз 1 то 6 то 12 дар AdSense мегзарад. айтворческий студия, баъдан айтворческий студия рӯзи 20 аз AdSense рӯзи 22 числа дар картат мегзарад. барои мо роҳ афтода нашен.
лайка биҷиқин, ба канали мо ҳатман обуна шин ва аз видеои оянда бохабар шин. Чӣ саволе дошта бошед, ё ки рақамода савол битем ватсапда, ё ки ҳаминҷа комментария бинависед, комментарияи шумо хонда мешавад. бохир худованд ҳаматона нигаҳбон боша то видеои оянда.